Ростига мо хостем бо як навор дига кунем. Як чанд моҳ пеш навор кардем ҳисоби корон зиёдтар будан. Ан ба хотири моҳи шарифи Рамазон ростига ҳамаи идода мо якта навор карда мепарафтем. Ба хотири моҳи шарифи Рамазон асосӣ якам чизои даркори дар моҳи шарифи Рамазон ҳамин яхдона онай халадилнико. Озям тамоми намуди ҳамин размерои халадилникоро дар навор гузашта нишон метавонам насиб бошад. Ҳама намуди ҳамин халадилникоро овардагем. Хеле кам пеш будак 6 моҳ кредити бефоиз дорем. 6 тақсим. Ростига ҳамин масъала қати бисёртар менависам, бисёртар гап мезанам. Ҳисоб мо камтар вақт мо камтар будан. Аммо комментаршон ҷавоб дода наметавонистем. Ҳамин як чизгара гуфта бигзарем ки ростига бародарам мо ҳамин территорияи мо дар ноҳияи бахш қарор дорем. Мо рӯпарои маорифи ноҳияи бахша ё баъд гранд светофори ноҳияи бахша. Мо дар ноҳияи бахш қарор дорем. Бахши тарафи вилояти Хатлон, Қурғонтепа да мо наздикем. Ҳамин гирд гӯшаи мисол мо дар наздиктари мо Кушонёнай, шаҳри Бохтарай, ҳамин территорияда мо даставка установка карда метавонем. Бисёр ноҳияи вақт бародаро занг мезананд ки восе ё кулло буҷо мада дуртаракӣ мекунанд. Лекин ҳамин территорияда мо даставка установка карда метавонем. Масъалаи кредит мо 6 моҳ кредит мо бефоиза. Мисол ҳамин фарз кардем ҳамин халадели калон 5400 сомон ай. Ҳамин 5400 сомон тақсими 6 мешавад. Ҳамин ягон фоиз, комиссия, ҳамин кредитҳо амрӯз гап комиссия ҳам дорад, лекин ҳамин молҳо бо қарзи мо ҳам хел комиссия ҳам хел фоиз надорад. Ҳамин 5400 сомон тақсими 6 кунанд. Барои мисолда 900 сомонӣ месупоранд. Ҳамин 0 мешавад мақсад. ин калони калон ҳамин қарзи мақсад 2 метр барш 70 80 барш дигар 70 бар 80 ҳамаам размерош ҳастай. Мисол барои ҳаман арзонаш бигирем, ҳаман арзон халадилникои майда дорем. Калишкати 1300 сомон ай. Ҳамин халадилник мо 1300 сомон ай. Бо ина дара дорем, инҷа 1900 сомон ай. Ям марзгаш ай боло. Баъд ки рафтан мегирам, масалан 3700 сомон. Ина фирма ҳамаш 3 сол кафолат мо чек менависем мете. Тамоми камбудиш дам. Мисол ҳама ҳолате ки заводской дифеъ, мисол камбудиш хела якоран ба бинои клей мешавад, мисол замикани мешавад, чӣ мешавад месуна. Аки фирма баргарда намегира, лекин дига камбудиҳое ки мисол хели мода нуқсон пайдо мешавад, мо 3 сол кафолат метем. Чек медависем метем ша. Халадилникҳо барои мағозаҳо, витрини халадилникҳо ҳастанд. Мо ин мисол 3400 сомон марзикаш ай боло. Мо ин дорем 3900 сомона марзикаш ай поёна. Ин ай поё хубиш дар ҳамин ки ҳар каша қатия ҳар як кадомаш алоҳида хинакӣ мекунад. Мисол як чина монди буш дар дига чина мегзарада. Барои мо баъд халадилник ҳам мисолтаги ҳамин марази ай боло об мерава мепусона барои маразиш ай поё кардаган. Соли пеш ҳамин набуданда баъд ҳамин навигариё дар халадилникҳо ҳам ҷори шуда. ин хеле размерош ҳаста. Бо ина размерои калонш ҳаста ки ай қадам баланд. Мисол 6100 сомон. Ина бо халадилник дорем. Ҳамин чиза розга бовардем фурӯхтем, бо чанд дархост шидагда мисол хадавоем. Ина кулер дора. Ина маразилем ки ай қадам 220 ай, барш мисол 80. Кулер дора. Ай дуру мисол компота сокай лубой чира мерези, ай сия навол мекунем. Чизра мерезим дар дурунаш. Аҷиба бузарам буда. Ҳама ҳамин пуф мекунад, хинак мекунад, ин кондитсионер дорем, мисол ҳамун парбиза, мевагия, сабзавода чизи рамонӣ вайрон намешавад. Ба ҳамин хотир ин маразилкаи ишам ай поён най, хеле кулер дора. Ай берун метавонем истифода барем. Ина LG-ҳо ҳастанд. Халадилникои LG дорем, маразилкаш ай поён ай. Ин сифатошон нағза, ин пуф мекунад. Ҳам пуф мекардагӣ дорем, ҳам ях мекардагӣ дорем халадилникҳо. Нархи LG чанд ай? Ин нархи LG 4900 сомон ай. Иран ҳамин фирма худаш мо 3 сол кафолат метем, ҳамин бор пеш меорда. Ҳамин 10 маънои ҳамонро дора ки ҳамин худи фирма 10 сол кафолат мета компрессорш дада. 10 сол мега ҳамин баъд телефон мақсад ҳамин чиза мо ҷавоб мегем ки мисол чиш намешавад. Баъд намо халадилникои навомадаги мо фирма Бруса меган, беларуския анда, аввал Атланто будан коз бо фирма Бруса бомаган.
ина ҳама размерош ҳаста ина маразиликош холодильникш ай боло маразиликош ай поён бо ина размерои 4400 сомон ина мисол 3400 сомон 3500 сомон ина маразиликош иш маразиликш ай боло холодильникш ай поён иш маразиликш ай поён холодильникш ай боло мо мақсад дигар айсоб ин кам дар ҷои мо майдагӣ мекунам бо дигар размерои холодильникам дорем иҷоза мо витрини холодильника бо маразиликои барои мороженое ку хелшам ҳаст о чансма о ака вобаста ба литр 300 литр 400 литр ҳаст ай 3800 сомон сар мешавад калон ай ҳам дарунда мешавад ҳам берунда монда мешавад мебардорем мисол дарун салон гирён мешавад оина хайни холодильникои дубаи монам аста фирмаи смарт ям пуф мекунам шам мисол шум мисол нағзад оинда ҳамаш алоида бо коса мақсад чиз монда аст ҳамиён иш 4300 ози аксияи рамазонӣ кати чӣ ҳисоб карда мешавад ҳами як навигари дигар қарзҳое ки мисол кредит мегиранд ҳами 6 моҳ кредит бефоиз дорем дигар ҳами тамоми намуди нами молумона даиҷа мо стиральни мошинка холодильник плита газомон аста бо дар намуд куто кард метавонем мегзарем телевизоромон аста ба муносибати моҳи шаҳри рамазон як чиз гуфта бизанам ки 10% тамоми намуди мол монда аксия яки ин хариди ҳами аксиямон нахти айда ҳами нахт агар бихарам мақсад мизоҷумон акак мо шаҳри рамазон аксида нағза менахшам хаз гирифтана ба ҳам хотир мо хостем ки ҳамаи намуд ростка дар наҳори пешинамонам 10% кагидем пасиёр мумкин савол дан ки буда ку не ки буд ҳамун мавсим набуд ҳозирам 10% шира гуфта бигзарам ки моли калонда хеле фарқият мекунада мисол нами чиз 4300 сомон 10% кардем 430 сомон шумо скидка мекунем 3900 сомон мешавад 3870 сомон мешавад ё мисол 5400 сомон мо 10% кардем 540 сомон скидка барои моли калонда чиз хурд бошад мисол кам айда ки моли калонда 10% пули гарон айда хеле мо дар давоми ин мақсад мо телефони мобили ҳам дорем якчанд намуд телефони мобили каҷа бо вобаста ба каталог дорем ҳамаи намудаш фақат телефони нав мешавада мо дар телефони 2024 2025 сол и айфон чанда айфон 12 ҳай ям як дона фақат амира айрасия овардам да барои витрина овардам мондем ки дигар ҳама телефонои чи бо ҷомуна васитар мегиранд ҳамаи намуди ҳам телефоно ҳастеда муда вобаста ба ҳамун истеҳсоли чиз расамаш каги тайёра як фасли баҳорда биём кондиционеро да мерем кондиционеро мо айни ҳол ай ҳама фирма зур кома озяк акин ина медея дорем хиди мо дар магазин мо медея дорем фирмаш нағза мисол 3 сол кафолат дора полни адмоткаи меди патронкои мед 3 сол кафолат зималета 120 купа гармию ханакӣ метавад гарантиш қатида мо ина артел дорем артел хубиш дар чие ки қуввои кам аксарият ҷода қуввои кам қад кор мекунанд ё то 170 волта бемалол кор мекунанд 18 кубоша дорем тисел дорем мисол генерал дорем гри дорем бозар ҳамон дигар фалкон мегӯянд фирмаи тиселаева биҳад сифатошон нағза нақша нақ дастраса мебаъд мечаспонем 10% скидка хати ҳамаи намудсо аммо шаҳри рамазонда ина кондиционеромон аст нози бисёр вақт савол мешавад кард ина меози артела нархш кати ози мисол 18 куба чансма 18 куба аби баъд ҳам кондиционеро чида бугум бигзарам ки шумо айман битирам кондиционер вақти 12 мегӯяд марка мисол ганда кардани аст дигар ҷойро ҳаст ҳолатое ки бисёр клиентҳо мо омадан гуфтанд ки хардем 12 куба мегирам моторш майда дарақат калаш 12 моторша 9 куба яки чизе ки мо метаем хиди ҳам 12 мегирам моторш 12 мисол 18 мегирам моторш 18 мисол 12 кубомон ай 2900 сомона дорем 2900 сомона дорем то 3900 сомона мисол 2900 3300 3400 3800 ин мисол 3900 видео и қати бурда часпондан шайда пули устам ҳисоб мешавад усто дар дуруи ҳамия мисол то бурда часпондан 3900 сомона қати бурда часпондан якам як моҳи шаҳри рамазон фақат тамри як моҳи шаҳри рамазон 10% скидка дорем ҳама намуди кондиционер боҷа бо якчанд мука беринда агар наворда қалда бошад бо дигар шоварда мо дровардагӣ нестем ҷомо майдагӣ метунам бас сирали мошинко ай 2900 сар мешава 6 килоа батори инвертор қувваи паспорт банда кор мекуна барабан нержавика занг намезана ачиска барабан дора хилша муҳика мекуна мешува бешум бе даражаи кор мекуна 2900 сомон доставка установка
290 сом минус мешавам, баъд агар дар моҳи рамазон бихарам. моҳи шароити рамазон бигиран агар Нақдӣ агар бихарам. 10% скидка. بعد مثال جا میره 6 7 8 9 تا 10 کیلوش عینی هول داره LG سامسونگ تیسل همه نمودی چیزمون هستن استیل ماشینکومون هستن غیر این پلیتا گازو کی نمی موش شده مثلا بسیار چیز در کره شیر میفزن و واسه نمای تموم میکنن اینا یک نمودش فیلم کریستال های فیلم کریستال اکسپرتات روسیه میشه 2800 سومون اینا 2600 سومون فیلم ارتل خوبیش در چیه؟ دو تا پلیتای، دو تا گازای، پایینش دخوفکای، ونتیلاتور داره. مثلا کدی هر قسمتی پزر برامون یعنی مثلا دو تا گازای، دو تا پلیتای، پایینش دخوفکای، لیستوی کلام قطعی هم گریل پزر داره، هم لیستوی گیل هم لیستوی چوکنجا، اونها ونتیلاتور داره درونش. صفاتشون به حد صفتی نغزه 2 کیلووات صفت کار میگیره. صفات بودن داره. خوبه مثلا تو از شروع اون کار میکنه. هم سرمایه‌شون سرمایه نغزه. شخصا وقتی خونه کنه استفاده می‌کنه با که 3 اسکور داره دیر اسکور زمین بوده لبوش نمیپزن. یه نغزه. بعد خیلی مایده شده اینجا تمام میدم مقصد سوتکا و بکل فناریک پلیتا گازوی دخوفکا و ویتیشکایی که بالا گاز نمیمونن اینا مثلا اسکوارودکا و اون گازوی یک تاگا و دو تاگا و پلیتای سنسور این نسوس اوکاشی برای وکم سوتاگی. باز بیا اون چیزو رو برو بگیم. برای بعد تلویزیون خیلی добре. термиксо да. Термиксо добре, ба телевизор. Ози ҷамъан бурданаш 50 ҷояда 50 буд. 50 литра, 80 литра, 100 литра. 50 литра 1000 сомон, 80 литра 1300 сомон, 100 литра 1700 сомон. Вақте ки фирмашон, фирма сифаташон нағза. Эксперт Италия мешавад честа, Узбекистоншон доре. Мисол дигар ҳамун сорташон оз дани мабин артило ҳаста, ина вира меган, ина ҳамун дигар сифати хуб аст сесо кафола дора. Ина ҳамунчон дорем. Термиксомон. Сабзиятро барои қуввора мақсад мисол ҷо қувва камай. Ами 1 киловатта дорем. 1 киловатта, 3 киловатта, 5 киловатта, ина 15 киловатта, бо 10 киловаттошам ҳаста чимода. Я инами кондиционер дар но майдак мешава. Як намешава 3 киловатт. Барои ки кондиционер вақти гирё кардам 2.5 киловатт света мегира, 2 киловатт як 9 киловатт хати кор мекунад. Як аз дар хати. اون نرخش چند است؟ 800 سومون ای. یه مثلا скидка میشه واسه 5 کیلومترش 1000 سومون ای. اندلی از 10 کوسلتا میگیره یا میدیا. اگر 10 میگیره بالا شد اینا پیشتر میگیره. اما 110 250 چی معنی داره میگه 110 کار میگیره 120 میکنه 250 بالا هم باشه. اکثر جواد ترانسفورماتور نزدیک داره که 220 هم زیاد هست. این ریسکش بالاتره. مثلا لوچ ترانسفورماتورش ممکنه ولی مثلا 50 رو میگیره 120 میکنه. یا اونی شما مثلا تلویزیون ای 500 سم سر میشود اونجا 500 سم داره مایدا رزمیر 24 بعد 32 43 46 بعد 55 65 اینا با نه سر اوریجینال داره 65 داره 65 سومی مزور سومون داره 65 اوریجینال 4 مزور سومون لیکن صفاتشون به همه چورکا هم چورکا خوبی در چیه کی آیکون طرف نمیدیم سو پیس نمیتوان لتیوی نیست چورکا چیست همه اوریجینال کلاساوی پول داره وای فای داره سمارت داره هم فونکسیون داره همه چیز داره اینکه صفاتشون نغزه همه رزمیر تا 75 رزمیر داریم بیرو نکردیم تا 75 داریم ایش چنده 75 شانس 5600 سومون های بیام سه سو کفولات کردی صفاتشون صفاتی نغزه این موتورو رو این موتورو مقصد ایا ادموتکای میدیای اجازه کانترکت مود 8 نمود بود که همیشه میسویم سوتاگی هم میگیرن ای 500 سم سر بود 500 600 700 750 850 950 ایا ادموتکای میدیا یعنی صفاتشون نغزه پلیتا گاز مون خ یک تاگا دو تاگا پلیتوی برقی پلیتوی سنسور پلیتوی یک تاگا میشتومون همه نمود ای چند سم سر میشه تو چند سم ای 60 سم سر میشه اینا 50 سومون مثلا پلیتا سر میشه یک 100 سم 120 سم بود تاگا 190 سومون پلیتا اینا سنسور پلیتوی سنسور LG و همه نمود موجود داریم 100 سومون پلیتوی چیزمون هست بگذاریم
Бас сирал мошина автомат гуфтем полуавтомат бисёр ҳамин рафи қишлоқ нимада полуавтомат истифода мебаранд. Ина полуавтоматумон 1300 сомон полуавтомат 7 килоа ҳам шутанак ду моторай одновременно ҳардуш кор мекунад 3 сол кафолат дорад ам профессор махсуси ки запах безек мекунад ам пластмассон чанд сол мешаванд вале насос дорад насос барои о кашта о абранда фукаданда насос дорад ду мотора ҳамаи наводи килоаш ҳастад 7 8 9 10 то 14 15 гир 14 килоашам дорем бо подвалда дигарошам ҳастад айёшам мисол 1300 1400 1600 1800 нархошда ай полуавтомата ҳамаи килои чишам ҳастад. баъзе чизҳое ҳаст ки мисол ҳамин молҳои техникӣ да бидурои агар мисол фалон чи надорем ам кадом чизе ки молҳои техника медорем мо дархост кунем мо дастас карда мисол вай карда метавонем ва мизозам вона мерасонем ҳама чизои сифат микроволновка бо духовкаҳои ай одил саркардагӣ одилай евролюксай артелай пилисосомо ҳама наводи пилисосо ҳастанд мисол ҳамин 400 сомон аксиш карда 550 сомон 400 сомон сар мешавад 400 700 900 бону сатилои калон ҳастад хитачи фирмаи раф 850 900 то 1000 сомонаша айнҳол ҳам пилисосомон ҳастад. мо ҳама як хоҳиш дорем ки метавонен занг занен бемалол ака азиз доим телефоншон мевардоранд ба шумо суҳбат мешаванд ҳастаи ма вариантое ки шумо мисол савол дорем ки мо ҳам савола додан ҳам натонистем да ҳам савола мо надонистем ҳар минени одам ҳар хел шумо метавонед занг бизанед точни ҳамин чизе ки олами ҳамин техникада бошад занг бизанед ака азиза шумо да дастрас мекунам мефаҳмона чизе боша метавонед савол мо дар саволҳо ҷавоб медиҳем. молҳоро қарзмон аксиомон банки эската қатъи ҳамкорӣ дорем бо дигар банкҳоам ҳастад спитамин монк имон хумо дигар банкҳоам ҳастад амонат монк мо метавонем ки дигар банк қатъиам хизматрасонӣ кунем. мақсад ҳам як моҳи шаҳри рамазон хайр муборак шава моҳи шаҳри рамазон ин навори мо якми март буд аввали моҳи шаҳри рамазон ростига мои бародарро хоҳиш кардем ки як борига биям навор кунам ям як иди мусулмоно ба ҳисоб меравад ва ҳамуро ба назар гирифта 10% аксия кардагиам метавонед марҳамат на баҳорам наздик омадагӣ ман берун навор кардам агар биёй ҳамин центри район ҳаму назди плашадка меган таги парчам меган амонатбанк меган иҷа бо ҷои маориф меган ҳаму рӯ ба рӯи ҳаму бо ҳами ака азиз бигӯен ҳама мешиносад. саломат бошед.